салом мухлисони футбол, оё аз хабарҳои охир огаҳӣ доред? Он хабарҳое ки ба Мбаппе алоқамандӣ дорад. Ин албатта ҳамаро ба ҳайрат гузошт ва мо дар борааш гап хоҳем зад. Навори имрӯза ҷавоби ҳама саволҳои шуморо медиҳад, махсусан ду саволи муҳим. Мбаппе бо ба чӣ алоқа дорад? Ва хабаре ки додари Погба оиди Мбаппе баровардааст рост мебошад? Омодаед? Пас шурӯъ мекунем. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар аввал мо оиди Мбаппе ва Инесрао бароятон мегӯям. хабарнигорон навиштаанд ки Мбаппе бо трансгендер алоқа доштааст. албатта воҳимаи бад карда инро нашр карданд, вале биёед бо диққат ба он аҳамият диҳем. сараввал бояд оиди нашри оригиналии ин хабар диққат диҳем ки қариб маълум нест ки аввалин шуда ин гапро кӣ баровардааст. дар ҳама хабарҳо чунин навишта шуда буд ки тибқи хабарҳои расонаҳои хориҷӣ, ҳамлагари ПСЖ бо модели машҳур Инем Рао алоқа дорад. Мбаппе аввал бо як модели дигар Эмас якҷо буд ва баъдан онҳо ҷудо шуданд. ҳама расонаҳои фаронсавӣ чашм ба ҳаёти Мбаппе андохта аз кору фаъолияташ назора мекарданд. агар оиди ин аксҳо ҳарф занем, онҳо аз ҷониби папаратсиҳои беном гирифта шуданд. ягон гапи зиёде дар ин бобат нанавишта буданд. танҳо онҳо оиди биографияи Инес хабар доштанд. як нашрияи кореягӣ навиштааст ки Килиан бо Инес чанд моҳ пеш якҷо шудаанд. аввалин маротиба дар як фестивали кино ки моҳи май буд ба чашми расонаҳои варзишӣ афтиданд. ягон кас аз ин ҷуфт на Мбаппе ва на Инес оиди сару садоҳои ҷаҳони хабарӣ ҷавобе надоданд. агар оиди гузаштаи Инес Рао ҳарф занем, боз масъала рӯшантар мешавад. Инес Рао кӣ аст? ин одам соли 1990 дар Париж дар оилаи алҷазоирӣ ба дунё омадааст. ӯ дар минтақаи худаш бисёр машҳур аст, зеро ӯ аввалин нафари трансгендере шуд ки дар маҷаллаи Playboy аксашро нашр кардаанд. ин соли 2017 рӯй дода буд. дар 16-солагӣ ин одам узви мардонаи худро ҷарроҳӣ карда худро ба зан табдил додааст. дар ин бобат дар 24-солагии худ эълон кард. соли 2018 бошад ӯ аввалин китоби худро бо номи Зан ба нашр баровард. ҳама ин аз он гувоҳӣ медод ки ӯ мехоҳад нишон диҳад ки акнун ӯ зан шудааст ва дигар нишоне аз мардиаш намондааст. китоби ӯ байни мардум паҳн шуд ва худаш бошад модели машҳуре гашт. пеш аз оне ки видеояш нашр шуд, ӯ танҳо 742 000 обуначӣ дошт. ӯро на танҳо аз ин ҷиҳат, балки аз корҳои хайриявиаш низ одамон ба шинохтан сар кардаанд. аз рӯи танҳо овозаҳо касе аниқ гуфта наметавонад ки Килиан бо Инес якҷо ҳастанд. вақтҳои охир хабарҳои аҷибе дар бораи Мбаппе нашр мешаванд. гапҳое ки ба футболбозии ӯ алоқае надоранд ва одамон мехоҳанд ки обрӯи ӯро беқадр кунанд. болои ин ҳама боз моҷарои оилаи Погба шурӯъ шуд ки Килиан яке аз иштирокчии он ба шумор мерафт. агар шумо бо баъзе сабабҳо оиди ин хабарҳо огаҳӣ надошта бошед, пас кӯтоҳ карда ба шумо мефаҳмонем. бародари калонии Погба Матеас бо як мактуби сиёҳе аз ӯ 13 миллион евро талаб кардааст. Погба бо бародару дӯстони давраи кӯдакиаш бисёр доду гирифти маблағ мекарданд ва боре аз картаи Погба 200 000 евро гум шуда будааст. ҳодиса моҳи январи ҳамин сол шуд, вақте ки Погба шарафи Манчестерро ҳимоя мекард. Погба ба яке аз дӯстонаш шубҳа кард ва ӯро аз хонааш пеш кард. аз он вақт то ин дам муносибати Матеус ва ҷураҳои давраи кӯдакиаш бо Погба бад шудан гирифтаанд. шояд сабабаш ҳамин буд ки моҳи март Погбаро ду марди силоҳдор таҳдид кардаанд. ӯро дар хонае дар Париж будааш дастгир карда, аз ӯ талаб карданд ки 100 000 евро диҳад. чанде пеш бародари Погба наворе нашр карда нақл кардааст ки ман хабари муҳими оиди Погба, агенти ӯ Рафаэла Пимента ва Килиан Мбаппе дорам. тибқи гуфтаҳои Матеас, ӯ дар дасташ наворҳои махфие доштааст ки ба обрӯи шарафи Мбаппе рабт дорад. баъзеҳо гуфтанд ки Матеас узви гурӯҳи ғоратгароне шудааст ва гуфтаҳояш таъсире ба бозингару дастааш намекунад. ха ин ҳама сару садоҳо аз куҷо пайдо шуда истодаанд? шӯхиҳою хабарҳо оиди Мбаппе ва Инес Рао тамоми ҷомеаи футболиро пур кардаанд. баъзеҳо мепурсанд ки Мбаппе баъди ин чӣ хел рафтор карда истодааст. бисёр ҳамдастаҳояш аз тими миллӣ ва мураббиён аз ӯ талаб карданд ки масъаларо равшану фаҳмо нақл кунад. ин гапҳо дар даста пеш аз оне ки дар рӯзномаҳо нашр шуда буд пайдо шуда будааст. ҳатто аз он вақт то ин дам Погбае ки бозингари Манчестер буд, нахостааст ки аз наздик бо Мбаппе вохӯрда ин рӯйдодҳоро ҳал кунад. Килиан масъаларо ба хубӣ назора мекунад ва фаҳмидан мехоҳад ки оё Погба дар ин тӯҳматҳо ягон даст дорад ё не. гапу чапи аз тими миллӣ ронда
шудани Мбаппе ҳам баромадааст. Ба назар чунин мерасад ки масъалаи Инес-Рао ва Погба ба ҳам алоқаманд нестанд, вале бояд саросима нашавем. Шояд ин оғози муноқишаи бузурги Пол ва Мбаппе бошад. Кӣ медонад? Айни ҳол касе аз муносибати онҳо берун аз майдон хабар надорад. Ҳар дуи футболбоз характери вазмине доранд ва ҳар чиз шуданаш мумкин. Ин гуна ҳодисаҳо ба карьераи варзишгар таъсири бад мерасонад. моро мебояд мунтазир шавему чӣ шудани корро бо мурури замон хубтар дарк кунем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансиҳат бимонед. хайр дӯстон.